Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар. Дӯстони азиз, имрӯз 20 июни соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 124 сомона 50 дирҳам аст. ва дар навори имрӯза мошинҳои фурӯшӣ ҳархела ҳастанд. Аз ҳар минтақаи Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ ё ки ягон техника доред, трактор, камаз, хона, замин дошта бошед барои фурӯхтан ё ки реклама кардан, марҳамат дар ватсаби ман суратҳоша қатъи видеош ва маълумотҳои пурраш дӯстон дар ватсап равон кунед. Реклама карда иншоалло ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. хуб, дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин мошини фурӯшиёни Volkswagen ҳастай 4WD соли баромад 2024 сол. хулас мошин нави пачка вагонӣ мебошад. моториш 1.5 турбо ҳастай. хулас пробегаш гуфтагиаки 4000 километр гаштагия, коробкаш автоматикай, бензини холи қади ҳаракат мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат 4 баллони пачка дорад. заказ аз Америка, яъне ки заказ мегӯем дӯстони азиз, иваз ҳам мешавад ба ягон хона, ба ягон квартира бошад, иваз карда мешавад. нархи Volkswagen $25000 мега, ба курси тоҷики 250000 сомон мешавад. дӯстон, марҳамат дар рақамҳои рӯи экран, рақамҳои яъне ки ватсаби Америка мебошад. охириш 3115 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо скутери фурӯшӣ аст ки солиш 2019 сол. гуфтагиаки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар Калхозобод, яъне ки дар Варашливон мебошад. нархи скутера 5700 сомониш мегаҳад. хулас дӯстони азиз, скутер аз Федератсияи Россия омадагиай срочно фурӯхта мешавад бо нархи 5700. боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. иншоалло ки арзон мешавад савдо дар назди ҳамин скутер гуфтагиай. дар рақамҳои расискиш 996 378 45 53 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Chevrolet Cruze ҳастай солиш 2009 сол. мотор объём 1.8 литрай. коробкаш механикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин состояниш беҳтарин чотки, яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр аст. хулас мошин ба кор тайёрай. 4 баллони пачкаам дорад. салоншам тоза, чихол надошта будааст. хоб, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 46 микрорайон. нархи мошина 45 мега савдо мешавад. савдо дар назди мошин. дар рақамҳои 905 24 00 66 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, инак чорумин эълони мо буқаи фурӯшӣ равон кардан аз тарафи подписчико. буқа гуфтагиаки 2 сола мебошад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеш срочно фурӯхта мешавад. нархи буқара 17500 сомониш мегаҳад. боз ҳатман аз номи сомонаи мо гап занед, арзони хуб мешавад. кадоме ки дӯстони азиз аз тарафҳои Абдураҳмони Ҷомӣ буқахар бошад, ин нашринар буқаи тайёр бо нархи 17500 фурӯхта мешавад. дар рақамҳои расиски рақами ватсап дорад, метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Mercedes сечкаи простой мебошад. солаш 1994 сол. мотор объём 1.8 литрай. коробкаш механикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагиаи краскаталаб нестай. 4 баллони пачка дорад. салоншам тозаай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе срочно фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ.
конкретни харидор бошед мошина биё аз пеш бибин ҳаиш кунен кам таракигар боз савдо мешавад не ки срошна фурӯхтанакураи 28 кам тарак савдо мешавад. марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. эълон ба хурду калон ва ба ҳама ёру дӯстон, ба ҳама подписчикон. дӯстони азиз, марҳамат барои реклама муроҷиат кунед. каломое ки мошинаҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсайи ман 911 32 43 44 суратҳоша гирифта қатъи маълумотҳои пуррааш дар ватсап падоед. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта иншоалло ки фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бозанед, дар канал подписатсия кунед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак шашумин эълони мо мерседес сечка ҳастаи сечкаи простой полни гуфтагиҳои даруну берунша объёмни кардагиам. соли баромадаш 1995 сол. мотораш 2 литр, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. гази евро 4, 4 баллони пачка дорад. дискови рамашка, краскаталаб несай, краскаш серебрисниай. холас дӯстон, мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошина лук доштада, салоншам тозай, нархша 39000 сомониш мега, боз гуфтагиҳои савдо мешавад. дар рақамҳои 889 97 95 95 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо Opel Astra G дар кузуфи хачибек мебошад ки соли баромадаш 1998 сол. мотор объём 1.6 литраи, коробкаш механикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагие ки яксола ҳуҷҷат дорад, кондисионер кор мекунад. номерҳои транзит, краскашам бад нестай, 4 баллони 70-80 фоида дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи Astra G дӯстони азиз 42900 сомониш мега. нархи охириша дигар савдо намешавад. хоб иваз карда мешавад ба мошиное ки мисол аз инда нархҳошо баландтарак бошад, боз гуфтагие ки ма бодошта пул метиҳем. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои 402 11 00 00 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳатман дар канали мо обуна шавед, чунки шумо ҳамрӯза аз нархи навои мошинои арзон бохабар мешавед. инак боз як тӯдия Astra G қабул кардем бо нархи арзон. срошна фурӯшиай, солаш 1998, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи, гази евро 4, 4 баллони пачка дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр будааст. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи Astra G дӯстони азиз 38000 сомониш мега. дар рақамҳои 014 85 79 79 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, ноҳумин эълони мо Lada Priora мебошад ки соли баромад 2009 солай. мотор объём 1.6 литраи, коробкаш механикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони пачка дорад. дискови простой, документҳои солонаш бучидагиянд. бензини холиқ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи Priora дӯстон 29500 сомониш мега. дар рақамҳои 978 78 08 80 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқташонро аз худашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солаш 1997, мотор объём 1.6 литраи, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. дискови престижни, 4 баллони 80%. хоб қарор дорад дар шаҳри душанбе. яксола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ тайёрай. кадоме ки хачбек хар бошед, марҳамат шерунар. нархи хачбека 38000 сомониш мега. срошна фурӯшӣ дар рақамҳои 900 14 63 14 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқташонро аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависанд акай насиндаҷа ягонта Nexi чотки ба навор бигир, ин марҳамат шадинар даево Nexi ҳастай соли 1995 сол, мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механикай, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошини хулос тонировка дорад, документҳои сонаж буштаган, утилизатсия кардагӣ набудааст. 4 баллони пачка, краскатлаб нест, мотор, коробка ходовой 100%, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 17500 сомонӣ, нархи охиршай, дигар арзон намешавад. марҳамат, дар рақамҳои 58 18 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, кадоме ки Opel Astra F каравани простой бо нархи арзон дархост карда будем, ин аширунар каравани простой солаш 1997 сол, мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механика 1.6 простой, газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техника мебошад, документҳои сонаж буштаган ва утилизатсия кардагӣ будааст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи каравана 26000 сомониш мега. 4 баллони 80% дошта будааст. Краскалар нест, мотор, коробка ходовой 100%. хоб, дар рақамҳои 948 11 11 02 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо 13 мошини фурӯшимон Opel Hatchback ҳастай Astra F солаш 1992, мотор 1.6, коробкаш механика, газу бензин кор мекунад. мошин гуфтага ки дар ҳолати хуби техники мебошад, нақду аҷро завод мешавад. мотор, коробка ходовой 100%. хоб, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Hatchback 19000 сомониш мегӯянд. дӯстон, боз гуфтагаи савдо мешавад. савдо дар назди мошин мешавад. дар рақамҳои 002 33 85 16 хади марҳамат, метавонед бародари азиз ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирон мошини фурӯшимон аст, яъне ки 14-умин мошини фурӯши Opel Vectra B дар кузуфи караван, яъне ки дути караваниш, солаш 1996, мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошини хулос дар ҳолати хуби техники мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, газу бензин кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагии тайёрай. охири нархаш дигар савдо намешавад. нархи мошин 28000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. шербачаҳо боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман дар комментария 500+ ро равон кунед. зинда бошад, худованд нигаҳбонтон бошад.